салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азизи ман чанд қашида ютуб видео накардам. Дӯстони азиз, кор бор айви миллион рафтесай дар ширкати атомӣ. Баъд чӣ гуфтанем духтарако нигоҳ кунем. Бисёр вақт ман мегӯям ки духтаро биёед дар ширкати атомӣ кор кунед, шумо дар иҷо расходи зиёд намекунед. Бисёриҳо мегӯянд чиқар мо агар не аз чӣ ҳисоб мо ойлик мегирем вақте ки мо расход накунем. Ман шумо дар нишон медиҳам, духтаро нигоҳ кунед. Скрин экрана мемонам, гӯш нехушрӯ. Анами ҷада скрин экрана мемонам, хуб хаб мекунам, гӯш куне ки дар инами якми аввал то ина бирӯз 15 май ма чанд сум кор кардагим ва чанд сум расход кардагим. Нигоҳ кунем, медроем, мебинем ки ина спонсорские вознаграждения ва медроем мои вознаграждения. Мебинем имрӯз чандмай, хаям чандми боша, а якми январ то ба имрӯз чанд сум гузаштага? 1 миллион 109 ҳазор. Айҷа хай мумкин ки 100 ҳазор 6 ҳазор ваяй налогай. Хай рабат минус мекунем, 1 миллион 100 ҳазор ҳисоб кунем. Ака нигоҳ кунем ки мои покупки, ма чӣ қадар расход кардам, ай ҳамон якм то ба имрӯз. Мисоли ра фальшиви карда намешава, ягон вай надора. Финт-пинтик. Нигоҳ кунем, анака то ба ҳамин рӯз 1100 рубл да ма харидагим. Нигоҳ кунем, 700 рубл да ма вай харидагим. Средства для мытья посуды 400 рубл да ма чалкаш, короче. И ҳаваям 29 январ. Дига ҳозир ма харид кардаги нестам, ма уже бояд харид кунам ки 6 моҳода обязательно бо ягон чиз харидан дар кор. Баъд хубиш чие ки мо дар иҷа определённый сумма да уже намехарим. Як бор 200 сум мехарид, ин бор ту просто я щётка метони харид. Чӣ хеле дидем? 1 миллион 100 ҳазор. Зиёда аз 130 ҳазор сомонӣ духтаро ма кор кардагим ва ҳамагӣ 1100 рубл да харид кардагим духтаро. Анами маъно дорад ки шумо расходи зиёд намекунед. Дар кор нест ки ҳар моҳ харид кунед. Ай хариди зиёд мардум ба дод омадагиам. Кая хосте чизе харид мекунед. Якм бор духтаро шумо дар ширкати атомӣ агар ворид шудед, дар 200 сум харид мекунед дар 6 моҳ. Ҳозир ворид шуде, регистратсия шуде, то моҳи ноябр вақт доред ки якм харидтон накунед. Баъдан духтаро баъди ва шумо метавонед просто я щётка, я масло для волос, не обязательно 200 сум, 50 сум дам харид кунед, тамом. Командатон бақувват мекунед. Ҳар чӣ ҳисоб ду каси мебиёре, ҳар як одам бояд 200 сум да харид кунад дар 6 моҳ, як бор ба ду кас тагишда регистратсия кунад. Ҳамахай команда зиёд мешавад. Рақамҳои ман дар рӯи экрана бинависед духтаро. Ман оизи кор шуморо пурра мефаҳмонам, дар командаи худам регистратсия мекунам, омӯзиши ройгон, тангаву тиллоаш мо дар бишар намекунам. Тангаву тиллора кор карда худтон мехаред. Барои ҳамин рақамҳо да нависед, ҳар яки шумо да кор дар ширкати атомира мефаҳмонам. Гулора бинед чӣ хеле фасон. Ирӯз мо якшанбеяй биромадем ай паи уход за сабой рафтем қошчини муҳомуна хушбу кардем, гилафрӯз моша бурид камтарак и сиёма рафтистем. Дӯстони азиз, омадем рӯзи выходной парки Истиқлол. Я сурат гирифтете. Ҳамин рӯ маҳкам кунад, қурам қабат мебинам. духтарако чида ай командамон гуфтан аэропорт медем ба сари борои мо майли гуфтем, рафтем ба сари борошон. видеоро тамошо мекунем, лекин мо дар ин видео борора нагирифтем, барое ки самолёт дер омад, хаҷитат кардем, хулоса наомад. раду барқ шид, чӣ балое шид ки самолёт дигар сунтов хӯрд. ана тамошо бино, ин борона бинед на. дӯстони азиз, омадем чукри гирифтем. Инам дуташра бо чандтаи шохак дорам. 47 сум шуд, 60 сомон. Дар супермаркет 100 сомон буд. Клубник гирифтем, нон гирифтем, омадем хонаи гулои мара бинем. алиш кардам дар кор. Рангоша. духтарако, сезони тюльпано тамом шид. Аначи тобел кардан. тез гулои садбарг буш куфа исол бовар мекунед духтаро. то моҳи нами чӣ буд феврала гулои садбарги маш гуфта буданд.
ҳам моҳи феврал инговор ҳевар макити омадам риска сабош кардем беҳад мақбулан ма гулои хушрӯй ҳастанд ки чӣ шидаида иҷа ҳашарот баъд духтаро раҳмати калон шумо просто базаи знанияем реально ҳама вай навистен комментария оиди ки ҳамон дарора ба чӣ бушӯем ба азилит ба сода ба фери ба любой чӣ беҳтарин барои ки шумо ҳаматон хонашинҳои беҳтаринем ки пайваста хонаотон уборка мекунед ранги мо тамбахуҷоне ана гули олмониро иҷа овардам ҷи гап нафурдакша иҷа мурчи балвахир овардам шай ҳамҷаиса яки неуна амраш намурда иш мазаш нест иҷа да чизе шинондам набаромадай ҳама хеле мехоҳам ки ҷои гулохушрӯ бошада вале арчиҳои шинондагимона нишон метам барсика ҳамаша титипит кадай на дӯстои азиз е арчиҳо намегиранд ба фикрам афтошона бини чӣ хеле шидаанд ишепини она дидай ушамам хеле шида виновник торжества барсикай охи барсикай ман намерам пешти ты пырилои дастои мара пырилой мекунӣ киртои мара почота мерасони дастота чиркиштай барсик ялақас мекарда ами борони амитариштай хулоса анам хеле шидиян арчо афтошон хира аракой наиҷа бо пиёда омада истанд саховат омадам гуфтам ки пиёда бурам мошин дастиёмай гулора бинен духтаро кадоми мара нависта ки ты сырхштоман вар надорӣ дорум духтарон сырхштоман надорум ва ё уже чанд сол шуд вафот кардагиам ҳевар дорум қайсингил дорум 5 та ҳевар дорум лекин уже ҳамаш калонам духтаршон шу додагиам хеле карочи дар оилаи раҳмоналишон 10 кас будагиам 10-умш раҳмоналӣ так что ҳамаш серкор хеле ёш нестанд карочи наберадор келиндор хелеам светофора гузаштам ака главныш нависян отношениётон чӣ хеле ана мумкин шумо фикр карде ва ё хонаи мо намебиёянд мо хонаи ва ё намерем не мерем ман просто видео намекунам каси подписчикои ай пештара медонада ки я бор видео карда будам косои аз зани ҳеварва қариб худкушӣ мекардане занг задад косоро чима видео карди косои ношуштара ана баъд ами гуфтам бе ёра ман дига видео накунам а так ба ё хонаи мо мебиям мераванд постоянно ана а духтаро звонок шид ва ё мебиянд мераванд отношенияи ма қатъи ҳеваро беҳад хубай барои ки ҳамаш одамои мефаҳмидагӣ бо фарҳанганд действительно да мисол ягон кор дана дахолат мекунанд совет пурси совет метиянта ана хулоса ҳама тарафаам мардакошон ҳеваром қайсингулон вообще ба зиндагии худшонанд ана зиндагиашон хубай короче ҳеҷ гап мода кордор нест хеле гуфтасам ки оилаи бо маданияти бо фарҳанг ҳамаш маълиманд маълимо ҷанг накунанд кордор нашаванд барои мен ягон намуд мисол ягон вақтам мара ҷанг кардагӣ нестанд ягон гап гуфтагӣ нестанд ягон қайсингулум дуташ худро раҳматӣ шуд во насиҳат мекарданд мане ки ҷанг намекарданд ман насиҳат мекарданд ман гӯш мекардам насиҳатдошона очень полезный совету медоданд ман ана мардакош ай мардакош хаятшико серьёзная да асалом мекунем тамом дутаи дигаш ҷуромам гемам мешая откровением дутаи дигаш ати дутаи дигаш дӯстои азиз бану ки 10 салом мекунем 10 сол вайёра ма як бор мебинам вайёра мара 10 сол як бор мебинад беҳад дутаи дигаш скромниянд ана дутаи дигаш хеле ҷураманд гуфтум то на итаво 5 таанд я чиха серьёзная ҳоцхай уже
серьезненький рафтеста. Живем джурашидиста хотим. И все. Гавзада умадем, расим до съема мол. Достояния азиз, и вновь ма бода аэропорт ждать дорум. Боря Томира. Био может миксарим. Анак шикаш штраф намекна. Нёби прогулка дура. Гулу зор дида ба ин тараф омадем. Ками ҳам бошад видео кунем. Ин чӣ дошта боша. Ман инҷа якум бор омадистам. Барои ки ман фақат саросима аэропорт меравам, аэропорт саросима хона меом, фақат шав меом ман хона. Фақат шав. Дарош дад кадем самолёт наомад ба тақдири ман самолёто дер меояд, рагум мезананд, борон меборад, барф меборад, офтобида даже вовремя намеояд. Рафтем қадим маша муҷизаҳо инҷа пирожни хардем. Инҷа мо мефурӯшем. Бизнес. Блинчик барои хона гирифтем, пирожни гирифтем, оза инҷа дам мехӯрем то омадани самолёт. Ман мираман нағз мебинам. Акудаки нағз медам. Хона мебарам болоша мехӯрам, туша мепартоям, маша мегам таре гуфтам мамам то мехӯрдум, болоша мехӯрдум, туша мепартум. Иш простам халай. Павлова чами? Подчико. Марамро дадастам те. Ира не. Корзинката? Корзинка ма. Беҳад ҳавои хушрӯй имрӯз. На, самолёт тормоз карда истай. Подписчиков. Ма дар куҷои мошинма мондам, дар ҷое ки эмулсия карда истабдиам. Паридай. Набини. Баъд вай чанд бор шуштум ё намераванд. Мераванд хехт ба дастат хӯрк нишон. Не ки гуфтум парировка датим. Баъд тоза шава. Дӯстони азиз, ман хона омадам, бовар мекунед қати маша дар аэропорт чиқа истодем, бор наёмад, намедонам мардак короче дер кард, 3 соати дигар зидат кардем, худо гизала шудем, қати соҳибо бор я партия чиқа ҷанг кардем. Хулоса баъд бора гирифтем. Ана дӯстои азиз, ман очам омада буд, соат шабине очаи маъмулиам аввали соата истифода мебара, хонаш дадора бо иҷада ма гирифтумша барои будилник дар кураша. Я чанд рӯз истода буд ба рафт. Бисёриё бо меган ки шумо чӣ ба очатон хабаргирӣ намеред туда суда. Ман мерам, ман очама хона меберам, не ки ман видео намекунам. Барои ки очаи ман нағз намебина видеоро. Мумкин оли биге ту видео намекунӣ, рухшон мекуна. Рухшон нагла видео мекуна, а ман нагла видео намекунам. Барои ки очамда намефора видео. Биги камерата мегам, барои ми ман видеош намекунам. Омада буд. Чанд истод биби? 3 рӯз? 4 рӯз истод. Айози кудако ба фикрам гизала шид. Баъд рафтак. Хулоса намехоҳед дӯстои азиз, то видеоҳои оянда айпаи кору бори ами атомиум камтарак корум камтарак шава, видео тез меброя.